ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 8 марти соли 2025 навор кардам баъри шумо. Хонаҳо аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастаи бардуро, яъне ки заминам ҳастаи дӯстон. Навор ҳар хел мешавад табъи дилтон. Умедворам ки навори имрӯзон ба шумо маъқул мешавад. Бардуро гапа зиёд намекунем. Намехеле дошта бошен хона ёки мошин ёки замин чизе ки ҳаст, мисли ҳамин инсоное ки мо ҳозир рекламашон кардагем, дар навори оянда хона, мошин, замини шуморо ҳам реклама мекунем. Лайкчиҳои бесум бардуро ҳатман бимоед, дар канал подписатсия. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Дӯстон, мегзарем ба эълони авваламон, ба эълони якми имрӯзамон ки намхеле видео карои кан аз боша пешкаш шумо мегардон бардуро. Хона дар назди Мошинбозор. Бинед, хонаи замини мо не яка, хонаи замини мо дар кора. Ина марҳамат кунед шер бачаҳо. ҳолати хонаро хитон рӯз диден чӣ хеле ай састаниш. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе назди Мошинбозор. Аниқтараш ноҳияи Рӯдакида дохил мешавад. Ин 320,000 сомон дар хонаро гуфта сакамон боз ҳатман муомила. 4 дар хона дорад, 2 сотиқи дигар замин плюс ҳамаи 320,000. Бардоро 2 та ҳамом дора, 1 таига кухни. Кайлдор 1 таига кайлдор дора. Подвал ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. گفته سمکو با شیر بچه حالت خونه همه خیلی باش معلومه الکی رقم اکر میگم توم باقی مانده معلومات را طریق تلفنی میتونه یک تختون زنگ بزنین رفته از نزدیک خونه را دیده باز معامله رقم 882 22 17 36 این تلفنی دستی اکر میتونه که پرموی زنگ بزنین کسی که در تاجیکستان هست бардуро ки дар шаҳри Россия ҳастанд, яъне ки занг зада наметавонен, WhatsApp-ша мегӯдон 988 93 92 99. ҳатман акада занг бизанед. Наздикишда больницаам ҳастай, мактабам ҳаст, мағозаам ҳастай, оби свет ранги ҳамаи ҷо. Яъне ки хона душия бардуро сохтая коробка. ҳуҷҷатош 100%. گردش محکمه چه که خودتون دیدین با حسابی коробка میگیریم بردارو. دوشنبه قربان تپه پیشی ماشین بازار. دیم اعلان میگذاریم دوستان. اعلان دیمون چیه؟ خانه فروشی در ناحیه ترسنزاده. چه خیلی که میگن در رگر امروزان. اکا ترسنزادهش که جای کمیتر ده نایسونه. رگر امروزان خودلاس. دومین اتاژای. دومین اتاژا. خدی خانه در 7م اتاژ. انا که بردارو خش رای میفهممتون گوش کن. 67 متر کوادراتی داره. 350,000 نرخ خانه رو گفته سکمون. جاش جای خوب. حالتش نقص. همین 350,000 متری خانه را میسازه میته بردار. 350 تا متری دیگر از خود نمیکنیم. این اکاون همین خانه را گرفتگی این حال ماده مبلغ در کار میگه از حسابی که جیبک خولیای رقم 999 3503 ای تلفن واتساپ 108,000 سومانی همی اکر میتین باقی مونده باز قطعی همی دومساز معامله خلاص داکومنتوش سازای با حساب کردیت میگه بردارو هم خیلی ده کراچی منزل مکانش خوب جای نقص آباد آدمش کم نکی تشنه ایده مدروی فقط زندگی میکنی بلوکی بدای خونه سیم اعلان میگذاریم دوستان اعلانی سیمون چیه؟ زمین در اولی نوار گفتم که زمین است زمین فروشی در نوعی همدانی یعنی که مسکوسکی در شهر بچه
500 зимин дар Московский ҷамоати қаҳрамон деҳаи таги намак участкои навай бордар аз сабабе ки мақсад суратша надоште мега ам як сурата мондагимда ин сурат у нестай хулас замин дар ҷои нағзай ҳуҷҷатош ҳама 100% 66 000 сомони нархи замина гуфтисай сертификат ба номи хидма мега мактаб балнисаву мағозаву аптека ё наздикиштай бинен рақам 938 22 22 36 телефони дастӣ ина мондагим бигирен занг шумзан шербачо чорум эълон мегзарем эълони чорумон чие квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб аниқтараш дар кӯхи Борбад наздики кӯхи Борбад яъне 3 комната дар чорум ошиёна айни ҳол 60 метри квадратӣ рақамоша ҳозир мегӯмтон дӯстон 985 17 77 08 и телефони ватсапаш 420 000 сомонӣ нархи хона доллар хати 38 000 ба рубл бигирем 3.5 миллион рубл ҳамон ҳоҷатхонааш ҷудо отопление надорад ки таъмираш навай бинои хуб макони нағз кӯчаи Борбад хонаи 28 ҳуҷраи 33 ошӯнаи чорум кондитсионер ҳастай оби гарм оби хунук ҳамаш чотка кайгай фақат медрои зиндагӣ якни назди бозори Сомонӣ дайда панҷум эълон мегзарем хонаи Душанбе сарши шербачо квадратҳои калон нархҳои ака фикр мекунем ки сӯзай дар Душанбе аниқтараш дар Шоҳмансур як комната дар чорум ошиёна хона люкс кайгай чихи хитон дидесен дар чорум ошиёна як комната 50 метри квадратӣ ҳамон ҳоҷатхонааш ҷидоай бардаро ҳозир дар сурат хитон боз мебинен ина дидесен маълумай ҳамаш 310 000 сомонӣ 28 000 доллар 10 миллион 600 000 рубл 901 80 55 44 анай бошад телефони ватсап якамон акада занг бизанем рафта як аз наздик бибинем бошед бачаҳо агар ки маъқултон шавад хайрдорӣ кунед 310 000 суми камам нестай фикр мекунем ки хона 50 метри квадратӣ арзанда аст 6 миллион мегзарем ҳозир 30 метри квадратӣ ра якамон 310 ташкил ина ёки ҳозир мегуфтон квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Сино як комната дар дуюм ошиёна айни ҳол хиди хона қарор дорад рақамон 020 020 44 34 34 телефони ватсап ҳам дастӣ метавонед када занг бизанед ҳамон ҳоҷатхонааш ягай я отопление ҳам надорад некиба бинои нағз дар Душанбе ноҳияи Сино дар дуюм ошиёна бино худаш се ошиёнагай ҳуҷҷаташ мега 100% тайёрай политехникум назди политехникум дай боз муомила дора шербачаҳо 310 000 сомонӣ 28 000 доллар 2 миллион 600 000 рубл маҳрамат ки агар махултон шава занг бизан када ҳафтум эълон мегзарем эълони ҳафтум квартираи фурӯшӣ дар Душанбе назди гравзавод 2 комнатага дар чорум ошиёна 50 метри квадратӣ рақамон 077 90 80 80 телефони ватсап якамон маҳрамат ки якада занг бизанед ҳамон ҳоҷатхона иам ҷудо наздикишта мактаб мағозаву беморхонаву аптекаву боридагиаи шербачаҳо поёни корвон охӣ назди гравзавод техпаспорт ҳозир ҳастай мега хона дар чорум ошиёна тамоми чизи чорае ки мехоҳад десембардор чизи чораш хати мефурӯшаш 350 000 нархи хона 31 500 доллар 2 миллион 900 000 рубл 100 000 рубл кам 3 миллион рубл мега камон рақамҳоро гуфтамтон маҳрамат кен боз муомила дора занг бизанем ҳаштум эълони мошина шербачаҳо касе ки бояд ки ма беста як бизнес нормале кирам дил маъми Россия гирифтааст бардар мошини 40 000 нахара ами аппарата марҳамат биёя харидорӣ кардем якамон аппарати ғишти лой дар ноҳияи восе айни ҳол қарор дорад навай кор нафармондагӣ мега ду намуди ғишт мезана ду размери ғишт мезана яъне ғишт мебурора
плашадкаш роликакиай. Нархи аппарат боша 37,000. мегем боз муомила. Харидори конкрет намарҳамат ки акада занг бизанен. Касе ки миён дора, яъне ки конкретин бақотай. Хиш бизнес кинам биби агар шербача, ина марҳамат 37,000 сомони хишти лои. 985 57 81 89 WhatsApp 988 44 52 64 да анайда боша. Телефони дасти якамон. Аппарат ахишро як бачаш мисар тамошо кунен восидай озираштами аппарат. Ина уже хизишам гарми умисай. мезани ғишта шербача як бародар дига мегама дар ғиштар кора савдош мекунӣ мерава. Бинен. Аппарат созай кор нафаҳмонда мега. Умуман 37,000 сомони мегем боз муомилаам дора. Конкретни харидору бетараф набошен. Як занг зада рафта аз наздик бибинен. 9 миллион мегзарем. Квартира фурӯшӣ дар Душанбе. Анихтараш назди нами коллеҷи тиббӣ дае бардоро. Пеши нами коллеҷи тиббӣ дае. Ду комнатага дар панҷум ошёна 41 метри квадратӣ 335,000 нархи хона рафтесай. $30,100 бар рубл 2,780,000 рублей. Рақамона 104 06 0797 и телефони WhatsApp якамон. ҳамон ҳоҷатхонашам ҷидоай. ҳамон ҳоҷатхонаш ҷидо. Бинои навсохтай дар ноҳияи Рӯдакӣ назди коллеҷи тиббӣ. бинои 7 ошёна. Агар хиди хона дар 5 ошёна қарор дорад, таъмири навқатӣ. Бардору да охири наво расидем, ак ҳатман пачса сакнена. Нам хеле хона дошта бошем, метавонем ба мо муроҷиат кунен, мисли ҳам инсоно. Дангал мегирем, рекламаш мекунам 3-4 каналда. боқӣ дар паноҳи худо бошен. То наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. Паноҳтон ба худо шер бачаҳо.